ассалому алейкум тамошобинони азиз, субҳи шумо ба хайр шодӣ бошад. ҳозир мехоҳам барои шумо анамхе дубайский вишификадорро нишон диҳам. Комбахтои вишификадора ира бинед хеле схои хушро омадагиай. Ино чанд соман? 750 сомонанд. бо арзон мешава. ина марҳамат дар кор бошад. нависе доставка дорем. мо фақат тавассути интернет кор мекунем. барои он метавонед нависед, доставкаро мефаҳмонам. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳастай. ина барои арӯсако тоза ино дубайский. заказ кунед нусхаҳои беҳтарини хушрӯ. иҷада баъд медонед ламиражои вай ҳастай. ламиражои итальянка ҳастай. нусхаҳои комбахти итальянкош. эке ламиражай бине резинка бурен. беҳад хушрӯанд. اینا چندی هم؟ 950 بدای. اینا بینه بهترین خوشرو همه گلای فسان. چه خیلی که اگر نوارای ما رو تماشا کردگی باشد از همینا ما کنبختای دینی مزارت نشان دادگی هستم. انمی نسخه های ایجاده باشه وایش اومده لامیراژوش اومدگی هست. بامبوک خوشرو نبینه дубайский. Тоза Дубая, я? Материалот тоза дубайский. Ты тагирет бо арзон меша. Хулас беҳтарин новинкаҳояй. Дер намонед. Бинед чӣ хеле гуло ишай хушрӯй. Ишай дигараш. Эрабин бага тияй рангошунам. Хичонам. Чӣ хеле ки меган. Хулас анам хе буд новинкаҳои имрӯза.